мухлисони футбол, оё шумо ба камбэки Реал Мадрид бовар доред? ба ҷуз аз мухлисони ашадӣ ба ин касе бовар надорад. ба ҳар ҳол метавон ҳама чиз дар Сантьяго Бернабеу рух бидиҳад. киштии шоҳи Лигаи чемпионхо дар Лондон ғарқ шуда буд, аммо нарз шикаст. онҳо метавонанд дар бозии ҷавобӣ камбэк бикунанд. чаро не? ба ҳар ҳол Арсенал ҳам бояд ки 12 нафара дар хати дарвоза бошад ва нагузорад ки Реал 3 голи ҷавобӣ бизанад. ин бозӣ аз зумраи ҷолибтарин рақобатҳои даври чорякниҳоӣ маҳсуб меёбад. бозии дигар миёни дастаҳои Интер ва Бавария баргузор мешавад ки мюнхениҳо дар майдони худ ҳангомавор шикаст хӯрданд. ба ҳар ҳол дар Милан Интер тамоман дар дифоъ қарор мегирад ва намегузорад ки рақиб голҳои бештар бизанад. бозии Реал Мадрид, Арсенал ва Баварияву Интерро метавонед дар телеграм-канали F55 TV ва ҳамзамон дар приложенияи Формула 55 тавассути телефонҳо тамошо бикунед. то дидорҳои навбатӣ сарбаланд бошед. хайр.